Иосиф Виссарионович Сталин. Иосиф Виссарионович Сталин 21 декабри соли 1879 дар Гурҷистони Қавқоз чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. Гурҷистон он замон як бахше аз императории Русия буд. падари Сталин кавфош буд. модари Сталин як рӯстоии оддӣ буд ва писараш Сталинро хеле дӯст медошт. Иосиф Виссарионович Сталин падари худро дар навҷавонияш аз даст дод ва тарбияи ӯ ба дасти модараш гузашт. модари Сталин мехост Сталин як шахси мазҳабӣ шавад ва аз ҳамин ҳисоб ӯро ба мадрасаи мазҳабӣ фиристод. вале Сталин дар синни 15-солагӣ ки дар Тифлис, маркази Гурҷистон қарор дошт, бо идеологияи марксистӣ ошно мешавад. ҳамин идеологияе ки ба Сталин писанд омада буд, Сталинро бо марксистон наздик ва ошно намуд. инқилоби соли 1905 ки дар ҳудуди Русия шуда гузашт, таъсири он ба Гурҷистон низ расид. ҳамон вақт Сталин дар шаҳри Тифлис буд. барои шомил шудани Сталин ба ҳаракатҳои инқилобӣ ӯро ба зиндони Сибир бурданд ва ӯ аз он ҷо фирор карда дубора ба шаҳри Тифлис омад. ногуфта намонад ки Иосиф Виссарионович Сталин бо хоҳари яке аз аъзоёни ҳизбе ки ӯ дар он буд издивоҷ мекунад. Сталин бо ҳамсараш ба Боку мераванд. онҳо ки барои ба Боку рафтан супориш гирифта буданд, ба он ҷо мераванд. фарзанди аввалини Сталин ҳам дар Боку ба дунё меояд. Сталин ба зану фарзандаш аҳамияте намедод, зеро ӯ ғарқи фаъолиятҳои инқилобии худ гардида буд. ҳамсари Сталин аз ҳисоби маризии шадидаш дар навҷавонӣ аз олам чашм пӯшид. то соли 1912 Сталин 2 маротиба дастгир ва ба зиндон афтод. ҳамин 2 маротиба ҳам ӯ тавонист фирор кунад. Сталин ки кори худро дӯст медошт, ин боиси писанд гардиданаш ба Ленин гардид. Сталин ки номи аслиаш нест ва ин унвон аст, маънои пӯлодро дорад. ин унвонро ӯ ба худ дар соли 1912 касб мекунад. баҳори соли 1913 Сталин боз ба даст афтод. ин то соли 1917, яъне то инқилоби февралии соли 1917 давом ёфт. инқилоби февралии соли 1917 Сталинро ба марказ овард. моҳи октябри соли 1917 Ленин, Сталин ва дигар ҳампаймононашон ҳокимияти муваққатиро барҳам дода худ ба сари ҳокимият омаданд. вазифаи аввалини Сталин вазири ақалиятҳои миллӣ буд. 3 сол баъд аз ба сари қудрат омаданашон, онҳо дар ҷанг бо тарафдорони ҳокимияти шоҳӣ буданд. ҷунбишҳои дар қавқозшударо Сталин ниҳоят ва ё шадидан саркӯб намуд. ниҳоят Сталин ба набирии ҳизби коммунистӣ ҳам расид. аз соли 1922 беморӣ Ленинро озор медод. пас аз марги Ленин дар соли 1924
ستالین به سر قدرت آمد. ستالین از سال 1924 تا سال 1953 راهبر اتحاد شوروی بزرگ در جهان بود. ستالین توانست که اتحاد شوروی را به یکی از دولت‌های ابرقدرت در جهان خود تبدیل دهد. ایدئولوژی مستحکم ستالین بود که در جنگ سال 1941-45 و یا در جنگ بزرگ وطنی اتحاد شوروی غلبه نمود. نهایت انجام مارت سال 1953 ستالین راهبر اتحاد شوروی در قرارگاه خود در مسکو از عالم چشم پوشید.